ассалому алайкум бародарон ва дӯстое ки дар каналимон ҳаматон хушомадед мегем. бародаро, имрӯз мо барои шумо якчанд мошин гирифтагем. хонаам ҳастай бародаро, хонаам ҳаст, барои шумо гирифтамондагем бародаро. реклама мекунем, насиб боша. касе ки молу маҳсулот дошта боша, марҳамат дар ҳамин номерои рӯи экран мондагӣ занг бизанен, мо иншоалло реклама мекунем. инак элони якмонамо сар мекунем бародаро. элони якмон Opel Zafira. ин мошини акаи Мирзо мега, моро занг зад, хеле илтимос кардан, гуфта ки ҳамин мошини моро дар рекламамон, гапи ворад дар замин намондем. мошиншона ина реклама мекунем бародаро. Opel Zafira. ин мошин дар ноҳияи Файзобод ай. мошин 100% ай. солаш 2002. бинен солаш ка нанестай 2002. нархш 50,000 сомонӣ мега, бо савдо мешавад. мақсад касе ки гирифтанӣ боша, инами номероша мондагим. касе ки прямои занг мезана ёки имо WhatsApp қатӣ, ёки дар шаҳри Русия боши ба мо бигап занг мезани, чи хел занг намезани бародар. амиҷа рақамош ҳастай. мошин бо арзон мешавад гуфтааст. моторш 1.6 ай, холи бензин ай. хитон медоне ки кадом мошине ки холи бензин қатӣ барава, хай мошин хеле мошини хуб ай. нав ҳуҷҷатош каагай, 4 балони нав дора мега. бинен 4 балони нав дора мега, ҳуҷҷатош нав каагай. бо чӣ мекуна? арзон мешава. моторш хай 1.6 гуфтем. мошинчаи бад нест. мошини сархи хушрӯ дар ноҳияи Файзобод гаштагай. иншоалло мошини хуб ай. занг бизанед айнуми канали мо Акай Мирзода, арзон камитиятон бародаро. инак элони идеи мо намегзарем бачаҳо. Mazda 626. дӯстдорони Mazda бисёр ай. дар комментария нависонданд ки ака Mazda-ра чика реклама ка. ҳама сухани шумоай бародаро. ҳамин гапҳои шумоай. бо мо да занг мезананд, меян ки ака мошини фурӯшӣ дорем, бигир рекламаш ка. гапи ёра мо дар замин наимонем бародаро. гирифтем мошинора, дар реклама мондем. ина марҳамат бинед хитон. солаш 1994. нархш уқаям қимат нест бародаро. нархш 15,000 сомонӣ дар ноҳияи Тоҷикобод. объем моторша бигирем агар 1.8 бензин, холи бензин даст. коробкаш механика. рақамҳои WhatsApp-ша мондагӣ ҳамиҷада. касе ки мехоҳад занг бизана бародаро. якамода илтимос кард, гирифтем мошинша, дар реклама мондем бародаро. сентр замок, мултирул ҳамаш кор мекуна. ҳуҷҷатош бучидаге мега. ҳуҷҷатош бучида дасти машина барои мисоло кисе. балоно 80%, ходовои 80%. алишам мешава. мақсад ягон мошин дошта бошӣ, бо иншоалло қатиш гап мезанӣ, шояд ки алиш куна қатиш мо бародаро. ина хай хитон мошина диден, зангш бизанед, иншоалло айнуми канали мо бо шумо да ягон сум арзон кардан метия бародаро. инак элони сеюми мо имрӯз. элони сеюмон бародаро, ма ҳамин хонаро худам хеле тамошош кардам, суратоша. хона беҳад хонаи хуб. хонаи нағз. заминшам кушодай. 8 сотиқ замин дора хонаи фурӯшӣ. 4 дар хона. ин мошин ин хона дар клуб ай бародаро. 8 сотиқ замин камай матра. 8 сотиқ замин, 4 дар хона, 2 бараки дига дора. 2 бараки дига. об свет ҳаст, мактаб ҳаст. об свет бошад, мактаб бошад, дига зиндагӣ хеле дар оҷа хуб ай бародаро. об свет, мактаб боша беҳтарин ай. нархш 165,000 сомонӣ. айнуми канали мо занг бизанед, айнуми Авто ТВ занг бизанед, шумо да бо арзон кам метия бародаро. худам нам хона хеле маъқул шуд. хонаи хуб. хай
хона ягон камбудӣ дошта боша, агар бохтон мебиненаш. Мақсад тозагӣ худи инсон вобастагӣ дора бародаро. Бохтон мебинен. Суроғаш шаҳри Кулоб, Жипром. Телефоношонам мондагием бародаро. Зангшон бизанем. WhatsAppшам ҳамиҷода ҳастай. Касе агар желани дошта боша, марҳамат. Хона раби, хонаи беҳтаринай. Заборшам гирифтаги исми мулок 8 сотиқ замин. Хонача хонаи бад нестай. Хона хеле хонаи хубай. Инак мегзарем ба эълони чорумон бародарои азиз. Эълони чорум дар ноҳияи Файзобод, хона дар ноҳияи Файзобод бародаро. Деҳаи Қалаи Дашт. Шумо медонед Қалаи Дашт дидаги одамо бисёр. Бародарое ки дар Файзободанд медонанд во деҳаи Қалаи Дашта. Нархи хона 100,000 сомонӣ. 100,000 сомонӣ нархи хона. 2 комната 6 сотиқай. 2 комната дошта 6 сотиқ. Ҳамҷа телефоношона мондагием. Касе ки дар Тоҷикистон боша абашни дар номерои пулоги занг бизанед. Дар номерои русишам WhatsApp дора бародаро. Ноҳияи Файзобод, деҳаи Қалаи Дашт. Аз шоҳроҳ тахминан 100 метр 6 сотиқ. Ду дар хона об свет дорад мега. Ҳуҷҷат дорад. Лоиҳаи сохтмон дорад. Хулас ягон камбудӣ надора бародаро. Ва гуфтааст алиш мешава ба квартире ки дар душа мебошад хонага. Мақсад бо ё муомила дорам бародаро. Боқи ҳама дар паноҳи Худо бародаро. Иншоалло то наворҳои оянда.